Хай, қимат меғалта, конечно, бояд ройгон боша акун, лекин банкда мегӯн супор ё ки инҷода мегӯн супор, паспортный столда. Дар хонаи шумо чанд нафар паспорт иваз мекунанд? Дар хонаи ман так худоинам кард, писарчаом кард, ози духтарча, дута духтарчаам, писари майдаким хай паспорта сразу вай гирифт, ана синфи 10 мехондагӣ, вай гирифту мана чор панҷ кас алиш кардем. Чанд пул масраф? Мана 10 доллари. Навбат? Авай залулам нест, хай, намедонам, залулам нест. Чӣ залул нест? Ама иваз кардан чи ку, там бадан паспорт иваз кардан. Фақат ба хотири пенсия гирифтан паспорт ма ҳамин алиш кардан дар кор гуфтан, омадам, тамом. Охи, ҳатмӣ неста, охи, маҷбурӣ алиш кардестем, чӣ кор кунем? Алиш куне гуфтеста, чӣ кардестем, охи, алиш кардестем. Чанд пул алиш мекунад? 10 доллар мега ку, заралиш ҳамина. Ҳафта гӯдак дорум, охи, кадом якташ алиш кунам, ман намедонам, чӣ кор кунам, ки намедонам. Ҳамин ман, масалан, банк рафтам, гуфтам, ба паспортотон пул дода намешавад, ҳатман алиш кардан дар кора. Муҳлати паспортатон ҳаст? Ҳаста. Чанд сол дига? То ҳамин августа гуфтам, вообще дига ҳамин хоб меравад, ҳатман бояд алиш кунем. Мо бояд кунем, алиш кунем. Модоми ҳамин хел зарурат шудааст, каму беш муҳлатш аз зиёдтар 15 август не, то 1 сентябра мекарданд, ки ҳангоми мана баъди каникул баромадан дар рухсатӣ имконият меёфтанд, ки ҳама пурра иваз мекарданд. А когда я его попросила сделать мне паспорт через загранпаспорт, который у меня уже есть, он категорически отказался, об это обосновывая тем, что типа у тебя там Х, и я буду писать как на, этот, как на таджикском букву Х, а не Х, грубо говоря, фамилии. Мушкилай да, ва все равно мушкилай. Ҳамин алиш кардан мудда дар кор набуд. 40 солагимда алишдаги буд, срок ум гузаштагӣ набуд, просто алиш куне гуфтеса, алиш кардесам, тамом.